Салом алейкум бародаро, ина бародаро як сарбардаро ғунноҷини оригинал сементал. Марҳамат одамое ки ғунноҷини сементал мегуфтед, ина оригинал бародаро, ягон проблема надора. Хурдан касал саломатӣ 100% бародаро. Сементали оригинал бародаро, айочаш гирифтаги маҳ нигоҳ кунед бародаро, чиқа оригинала, ягон проблема надора. Хурдан касал саломатӣ 100% бародаро. Сементали калай бародаро, айочаш гирифтагем, очаш 50 литри чиз зиёд медод. Мол ягон проблема надора. Хурдан касал саломатӣ 100% бародаро. Нигоҳ кунед бародаро, калаша нигоҳ кунед, чиқа сафеди оригинала бародаро, ягон проблема надора. Хурдан касал саломатӣ 100% бародаро. 5 моҳа молай дар банд бастагӣ нест бародаро, моли фермае. Иншаллоҳ гирифтагиёда маймол барака меёбад. нигоҳ кунед бародаро, дар банд наместа поса худояш. Иншаллоҳ хай одаме ки мефаҳма бародаро, ина мол бародаро айда зиёд намешавад. Моли 5 моҳа сементал, ягон проблема надора. Хурдан касал саломатӣ 100% бародаро. уже гоуш да ҳар як чучу бародаро. хурданеш да напрсе любой чиза мехира бародаро. Доставка дорем бародаро, сорти оригинал бародаро, моли Узбекистон, сементали оригинал бародаро. нархи наоша бародаро гуфта мегзарем 11800 сомон муомила доставка дора бародаро. ғунноҷини сементали оригинал. Марҳамат нигоҳ кунед бародаро, бекоша узбек 0189 калаша нигоҳ кунед. сафед. Салом алейкум бародаро, ина бародаро як сарзига бародаро, ғунноҷини сементали узбеки бародаро, элитаи оригинал, ягон проблема надора бародаро. дар танаш пашу надора. ғунноҷина нигоҳ кунед, чиқа сортавоя. ақиби ғунноҷина бинед, ҳар як чучу бардора бародаро, амҷа маълума. Иншаллоҳ моли оригиналай бародаро. мол 5.5-6 моҳаш дагиай. нигоҳ кунед мола, чиқа стойка дорад. ягон проблема надора. барои мол кардан одамои хоҳишмандаи назанг занем муомила доставка мекунем бародаро. нарх наоша бародаро гуфта мегзарем бародаро. нарх наоша қимат намегем. 10800 сомон кам то муомила бо доставка дора. ина иншаллоҳ гирифтагиёда маймол барака меёбад. нигоҳ кунед, чиқа элитаи мола айда хуш намеша. хурдан касал саломатӣ любой чиза гарантия аст. просто стойкаи мола нигоҳ кунед, тамом. любой чиза мехира бародаро. аввалаш худо ягон проблема надора. молкун одам бародаро, ина айна мия мол мекунад, тамом раҳматша мегӯяд. моли Узбекистон бародаро. мола нигоҳ кунед, просто чиқа картинка чопай. моҳ 10800 сомон муомила доставка дора бародаро. сементали оригинал бародаро. ина ҳар як чучу бардошта нигоҳ дидида бародаро чучуша.